ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз ин або бекор шидем, барои шуморо бо як навори пачка дига сол барои шуморо тайёр кардем да бардуру. Аввал комментариҳои фасонтона мехонам ба гӯшкунёл дар ин видео ҳастай. Як мошини астраҷӣ ҳастай бардуру, мошини фасонай касе ки бихарем пушаймон намешен. Ва замини арзонам бисёрай ба фикрама ба як замин ҳастай бардуру, 8 сотиқ заминай, нархиш 25000 сомон. ولی مرا باور نمیکنن هم ویدیو را که تماشا کنیم بردارو هم خیلی زمینی ارزان هستای و خانه های زمینی هم بسیارای یک خانه دیگه هستای تیار میشه که بدرو زندگی کنی 90000 سومون ای و کوارتیر های ارزان هم هستای بردارو 125000 کوارتیر از زورای نکول تماشا کنی خلاصا بهترین ای بردارو لایک کبوج کن کسی که چیز فروشی داشته باشه نمی رقم ها داد نمی رقم های دستین کو بردارو ده همین رقم ها در ایمو واتساپش در ما روان کنین ما رکلامش میکنیم این همین نمره ما ای بردارو با در کامنتر ننویسین که یک نمرات کو саломат боши акай Саудутиҷӣ навистагиай квартира дар кораи духонага навастройкаи шаҳри Душанбе ба навор бигӣ ана Шӯҳрат Раҳмат акай Шӯҳрат суханои зур гуфта мисол комментария фасон нависаю не ки ҳамиҷада агар номерот ҳамин нависи зури бад мешида мисол нама реклама кардесамат бисёри бардуро мумкин ана навастройкаи шаҳри Душанбе дошта бошам бардуро агар ҳам хеле комментария навистен ҳатман тажда номерои телефонтона бинависен ма агар комментариои фасон навистагӣ бошен ма рекламатон мекунам гӯш мекунем комментария дигариро бардуро баъд ора гап мезанем боли хай баъзурем кохи навистай ки э ака ту ҳамаи видеоҳо да яхонаи мегирӣ не ки ба овоз ба овозакӣ навистаги айда ака овоз қатӣ мегум ку я таша теохи я чаку падаркам те мегада шеринар гап надорум шерина зинда бошӣ саломат бошӣ хуб мехонем дигаша баъд бардуро хонаи фурӯширо гап мезанем мехонем як комментария беҳтарина акай талабшо зинда бошӣ барои комментария фасонат навистай ки ма ҳозирашда хонахар нестам лекин видеоҳота мисол видеои суперскита тамошо нокарда намешава мақсад ака пропускат намекунада видеои мара и бародар фақат комментария менависа не ки комментариҳои беҳтарин менависа гапто надорам зинда бошем бардуро раҳмат барои ҳам бардурое ки мисол дастгирӣ мекунанд мақсад зинда бошенда шерои нар раҳмат барои дастгиритон бардорам хеле комментариҳои фасон бинависен ман иншоалло дар видеои оянда инам хеле рекламатон мекунем да агар хона дар кор боша бинависен хона дар кор тажда не ки ҳатман номеротона бинависен шерои нар мерем ака видеоро тамошо кунем ба қызиқ ёнбош кунем карочи бардорои ҷон ака элона сар мекунем бо диққат хишро ака ёнбош кунем то охири видеора бисёри бардоро да замин дар кора яки заминои мисол 100-150 нева леки ма подписчикои худам да медонам охи чӣ хеле замин дар кора хишу гӯш кунед карочи ҳамаша мефаҳмен ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ заминай соҳиби замин мега ки 8 сотиқ замин дорам сӯрашта мефурӯшам фундаменти дар хона рехтагӣ турбаи об ба пеши замин мегзара об проблема нест дар қишлоқи Саргазон заминои нав айраи Главни мисол айраи Калон 700 метр дуртар нархш бардуро ва хоҳарои азиз 25000 сомон бовар ки ҳамин сума шидози ҳамин замина мехаридам хулосаи гап дӯстони азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза як мошини фасонае не ки ҳамин касе ҳам хеле мошинае кардагия бигамае кардагим комментария да бинависем бардуро خب استراجی کاروان بردارو سالی برآمدش 1998 ابیو موتورش 1.6 لیتر سوزشوارش گاز بنزین کار میکنه коробка مکانیک ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره سبب فروختن روسیه میرم بردارو گفتگی دو ماشین خریدن ما مثلا همین دو ماه کشیده خریدایش با مثال میفروشه و روسیه میره ماشین در شهر گشتگی طرف قرابالودا انا طرف قرابالو بردارو شهر مثال دوشنبه ده وزیرش دای مثال ماشین در ناحیه عبدالرحمن جامی پیشتر کویبش نرخش 50000 سومون میگه با معامله мешава бардуру мошини хубай марда горе задагӣ китидагӣ нест ака мисол мега бифурӯшимаш Россия бирам 50000 сомон номерои Тоҷикистон номерои Россияш ҳастай WhatsApp дора занг бизанен мошини хуба бихарем мешухӣ 100% мада маъқул шид неки дӯстони азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза аму лайкҳоро неки фаромӯш накарда бошен дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод деҳаи Боғи Мирӣ
7 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ ремонт дора мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. Ҳамон дар дохили хона гуфтисай бардро. Ҳамон дар дохили хона бале туғри гуфтам. Свет дора бардро овуш наздик ай. Свет доштаи овуш хай наздик ай. Ами рафти хона ра хади мисол овуш мумкин бигзарони шавада. Нақш бардро ва хоҳарои азиз 90,000 сомон мега бо савдо мешава. Харидорои аниқ занг бизанен. Неки бешухи нархи созае. 7 сотиқ замин дар хона 90,000 сомон бешухи нархи зурае. Ина номерои телефонаш WhatsApp ам дора. Ана касе харидор бошен бардро занг бизанен, маълумоти бештар аз соҳиби хона бигирен. Нархи созае бешухи. ва бардро як чи дига даёдам зад. И бародар ана видеош амадароӣ кардагӣ буд. Ами видео шаххоҳиш кард ки бимон. Бардро мисол акима суханои шуморо нашикаста намемонам, мисол суханотона намешканам. Аки бародар гуфт ки видео шамон, бардро инама видео шамондам. Шумо ҳама ҷои хонара видео қатӣ бибинен ки мисол ана хона дарнаш чихелай ремонташ ҳамаша бибинен да бардро. Агар шумо мисол хонаи фурӯшӣ, ана замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, чизе ки фурӯшӣ боша, фарқ надора бардро ягон чизи соз боша, мақсад да фурӯш мемонем мо. Номерои ма аввали видео дамондагим бардро, касе ки чизе фурӯшӣ дошта боша, марҳамат дамо равон кунен, мо рекламаш мекунем. Не дарни хонара тамошо кунем. бардорои азизам, лайкҳоро фаромӯш накарда бошед, дар комментария бинависен ки беҳтарин видео ҳамиқа дастгирӣ кунен, гапто надорам. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа тарафи Саим Савхозиш дабудай поёни Ангурбоғда. 3 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ ремонт дора бардро бо дарбари хона дар хонара фундаментш рехтагӣ ову свет ҳаст ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам. вақти хонара бардро мефурӯша мебели ойнаш месодай. нархша $16,000 гуфт бугу. $16,000 бардро ба сомонӣ ҳисоб китоб кардем, 180,000 сомон мешидай. нархи хубай бардро ана ҷои созда. хайна номерои телефонша мондагиам, дар номерои Тоҷикистон, номерои Россияш ҳамаш дар WhatsApp мисол доштай маълумоти бештара метонен ки занг бизанен. бардорои азизам, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. бисёр бардро гуфта буданд ки ана шаҳри Душанбе ягон хонаи заминӣ арзонтар монен. Дар комментарияи пешина мисол видеои пешина нависта буданд. дӯстони азиз, нами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе 2 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ана повороти Ленинград дабудай. чихеле десен бардро хонаҳо ремонт надора, хонаҳо ремонт коробкай. соҳиби хона гуфтагия ки харидори аниқ бошен, бо муомила мешава. мақсад бардро бо нархш арзон мешидай. нархша 150,000 сомон мега. чихеле гуфтам бардро арзон мешава. номерои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен занг бизанен. бардорои азиз, агар тамошо кардеса бошен, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. овозо камтар гирифтне камҷеда. хушу гӯш кунен карочи. дӯстони азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дихонага дар 7 этаж қарор дорад, 48 квадратный метр, райони Туғрал. касе Ваҳдат фаҳмид ки маҷора гуфтеса. дом бардро навастройкаи хонара нав ремонт кардагиан. соҳиби квартира мега ки доми нав, садиқ, мактаб, масҷид, магазин дар наздикишай. дом ову светш пасяни кор мекунад, документош ҳаст, хона техпаспортам дора. дихонагай бардро дар шаҳри Ваҳдат, нархиш 230,000 сомон. мумкин хай бардро арзон кунад, харидорои аниқ занг бизанем. бардро баъд соатҳои мисол 11-12 шавне ки занг назаненда барои мисол хавотир мешаванда ҳами соҳибои хона битонен рӯзакӣ занг бизанен саҳар соатҳои мисол 8 9 10. дӯстони азиз, квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 32 квадратный метр, ана райони Фирдавсӣ, Гранзавод гуфтагай, дом навастройка, хона без ремонт, коробкай бардро. соҳиби квартира мега ки мисол ванна, унитаз, чизоша яхел чизоша мечаспондиан, медодиан бардро. хоб як моҳ пас чӣ мега метонен даромада зиндагӣ кунен бардро гуфтагия ва мошинам қабул мекардиан. хай дар инҷа бардро маълумотша камтар бисёртар навистагиан. ман ҳамаиро аку успед намекунам. номерои телефонош ҳастай бародарҷоном, мисол занг бизанен, ҳамаша бипурсен. нархиш 125,000 сомон. бардорои азизам, ман ака мегзарем бо ба як квартираи арзони дига, не ки ремонтш мада маъқул шида.
یک квартири десем бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ду комната дар 10 метр қарор дорад 46 квадрат метр дар 10 микрорайони шаҳри Кӯлоб будааи домои пешина хона ремонт кардаги ҳисоби квартира мега ки дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин доми 21 4 этажа хона фурӯхта мешавад. хона аз 2 ҳуҷра иборат буда 46 квадрат бардро мисол ҳама ҷош хуб айда хулоса ба тамоми чизи чораш мега нархиш 200 000 сомон. маълумоти бештар бардро дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидори аниқ бошед, дихонагараи шаҳри Кӯлоб 200 000 сомонда бихарен. неки зур будайда ҳамин сумеши дози мехаридимаш бешухи неки. бардрои азизами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд як хонага дар 5 этаж қарор дорад 35 квадратни метр дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд буда бардро доми 10. соҳиби квартира мега ки ана домои пешинаи хона ремонт кардагӣ срочни навистагӣ бардро неки дига маълумот навистагӣ нест. навистагие ки бардро нархиш 198 000 сомон арзон мешидай. دوستان عزیز خیلی گفتم که معلوماتش کمتر نویستگیه. اگر شما خریداری انیق باشین در همین رقم ها زنگ بزنین کوارتیره را از شهر خوجند بخرین. دوستان عزیز مونده نباشین، بفرا نشیده باشین. بردروی کوارتیره دستین قرار دارد در شهر تورسونزاده نومی پیشینش ریگار یک خانگاه در 7 اتاج قرار دارد 48 کوادرات متر 4 میکرورایونی شهر تورسونزاده دبده بردرو ана 24 дом ана 24 квартира бардро агар хато накунем. дӯстони азиз ха як суратча мондагиай ана як хонага ду хонага кардагиан ремонташ 100%. бисёр чизош бардро дар ҳамин хона месода вақти хонара фурӯхтанда. хай бардаҷоно маълумотча бисёртари бад навистагиай ана хай ба гамаша гап занам успеда мекунем да хулоса дари секунд. номерои телефонаш ҳастай, харидоро занг бизанед, нархиш 180 000 сомон. дута номерои телефонаша мондагиам. бардорои ҷон мегзарем ба эълони навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар номи пешинаш Қурғонтепа. дихонага дар 8 этаж қарор дорад 38 квадратни метрай. дом бардро навастройка гуфтагиай хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки хона дар 8 этаж қарор дорад доми лифтдорай нависагиай 38 квадратай. нархш бардро ва хоҳарои азиз 145 000 сомон мега арзон мешава. дихонага дар шаҳри Бохтар бардро 145 000 сомон. номерои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқ бошен занг бизанед. бардро ва хоҳарои азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аст ки ҷое ки ман дар хона замин квартира мисол мошин роӣ кардан ман ҳаракат кардам имрӯз барои шуморо якта бардро фаҳмонда дода нархошона ва фикрам хай бардро навори соз бидам. хай маъқул шид нашид рости гап хай ман намедонам. бардро агар маъқул шуда боша барои дастгирӣ кардани мо ҳам як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунем бардро ҳатман поёнда кнопкаи подписатсияи номро биҷихен аму зангулара дар бологиш монем бардро ва аз наворҳои нави мо бохабар мешен. دوستان عزیز کسی که تا آخر ویدیو را قطعا تماشا کرد در کامنتر رقم 5 بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را قطعا چق کرده تماشا کردین. بردرو اگر نسترین ما سوز باشه کم کم برای شما را شوخی کرده گپ میزنم که شما هم کمی هم باشه چی میگن شما هم کم تر خرسان شین ده بردرو بسیار دای کار اومدگی بسیار خی مونده شدگی خیلی بسیار خیلی سخن‌های ما ممکن یک خیلی گپاش ممکن یک خیلی جوش نفوره و نه که خیلی بردرو ما هم خیلی گپ میزنم ده خیلی چیکنم و خیلی گپ زنید آموخته شدگیم شعر نار زنده باشین بردرو. انا تو ویدیوهای آینده خداوند همه ما شما را نگهبان باشه در کی جای باشین همیشه سربلند باشین خانه آباد باشین. تو ویدیوهای آینده بردرو خیلی